ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар имрӯза видео мехостам каме гӯшти мурға дар тафдон бо картошка пазам. Ма чӣ хел мариноват мекунам? Намак каме меандозам, каме мург, каме приправаи гӯшт ва як 3-4 дона зубчик чеснок ва боз як қошуқ равғани растанӣ, каме бошад вай соевий соусу, кефир андохта, ҳамаша якҷо карда дар морозилка мемонам. Мана инҷа мебинед, ки аллакай ман ҳамаи маҳсулотома андохта истодам ва ҳамаша ки андохтам, хушро бо даст алдараш мекунем, то ки ҳамаи маҳсулотои мо омехта шаванду гӯшти моро вай кунанд, яъне маззаи гӯшти мода чӣ кунанд. Ана инҷа ман соевий соус 1 қошуқ гуфтам ки меандозам, ҳамно гирифта андохта истодаму. Ана мехел то охири видео бо мо бимонед тамошобинон. Ман боз каме хамири нон кардам ва мехоҳам ки каме нон пазаму баъдан анамин мурға ман пазам. Мурға ман дар вай газ пухтам. Тамошобино, инҷо чуноне ки мебинем, ман кефир истифода карда истодам. Як 3-4 қошуқ кефир меандозам, омехта мекунам гӯштома ва дар морозилка мемонам. Дар муддати 1-ним соат меистад. Агар мисол хостед тайёр кардан, шумо метавонед бисёртар ё ки аз бегунӣ ё ки ба саҳари рӯз ҳамхел тайёр карда монед, нағзтар аст, вале ман ки вақтам танг буд, ҳамихел вай кардам. Инҷа ман хамир шӯридагӣ будам, мехоҳам нон пазам. Хамирам равғанӣ аст. Хамира чӣ хел гум, хамири чиқа мулоим шӯридагиам. Ҳамихел хамири вай аст ки беҳад нони хушрӯ меоям, мулоим мебиёяд. Барои ҳамин хостам светои мо баъди абед камтар токаш паста, чӣ хел барои ҳамин хостам нонҳо сахт нашаванд. Аз ҳамин сабаб мулоимам хел ваяша зуволаоша гирифтам, хамирша кардам. Мана инҷа ман зуволаоша мегирам. Рости зуволаш намечаспад ба даст, сабаби ки рӯғанӣ аст. Боз ман ани листа бо камтар рӯған шакидагиам. Ман дар ҳамин лист зувола карда мемонаму мепазамша. Ва ана михел то охири видео бо мо бимонед тамошобинон. Моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед, комментария нависед. Мо беҳад хурсанд мешавем. Дастгирӣ кунед моро ва пешравии канали мо вобастагӣ ба дастгирии шумо ҳаст. Шумо низ ана михел тайёр кунед. Беҳад фарқаш нест ки чӣ хели орд аст, кадом вай аст. Чӣ намуд орде бошад, ҳамин михел мулоим шӯрида вай кунӣ, беҳад хушрӯ мебиёяд.
шураваи картошкао мареза кардам. Ана михел дар листам фалга монда, каме равған мекунам ва мурғома аз вай гирифтам, аз маразилкаво ҳамаша инами листа тал мезанам. қатъи ами картошкаро камтар намак карда мемонам ва дар ҳамин духовкаи газӣ мепазам. рости нағз мепаза дар ҳаваям. Ман бисёр вақт даъӣ мепазам, лекин имрӯз ки нон доштам дар вай пухтан, аз ҳамин сабаб дар ӯ газ пухта маҷбур шудам ки дар вай пазам. лекин ваям нағз мепаза, ягон проблема нест. наоборот, вай тезтар мепаза, чем духовкада камтар дертар мепаза, лекин дар вай беҳад тез мепаза. анами хел тал мезанему, баъдан мепазем. чуноне ки мебинед, ман нонама пухта гирифтам. анам хеле шуд ин нон. рости беҳад мулоими, ҳам хеле пишни ба мазза, ҳам хеле вай аст ки ин хеле рӯш сурхаки хушхур мешава. ана инҷа ман аллакай мурғома пухта гирифтам. ана ин хеле шуд ва чуноне ки мебинед, ҳамаш ҳам картошкао ҳам мурғо ҳам хеле сурхи хушхур мешава. рости шумо низ тайёр кунед, беҳад ба мазза аст. мана нонон низ ҳамашама пухта гирифтам, ҳамашо анами хел мулоим, ранги ҳам хеле булучка боре мешава. шумо низ тайёр кунед албатта. анами хел теста мулоимаки сустакак мешӯред, беҳад нағз мешава. ягон чизи ана тамошобинони азиз, шумо низ ба ҳамин рецептҳои ман тайёр кунед. албатта ки аз шумо низ чихел гӯям, анами хел ҳама чи получаться мекунад. анамин хамирам мулоим мешӯред, ягон чизи дигар надорад. каме равған, намак, дрож ва мулоимак мешӯред. анами хел меша. ягон орди намак ва на дигар, ҳама орди арзони ҳамин магазинҳо анами хел тайёр меша. тамошобинон, ман мехостам то ҳамин соли нав ақаллан ки 300 яъне ки подписчик дошта бошам ва мара дастгирӣ кунед ки то ҳамин цифра ба даст биёрам. хайр.